аксияи вилояти ҳарбии ватандӯстӣ таҳти унвони хизмати ин ватан агар ман накунам кӣ мекунад? ҳифзи ватан яке аз вазифаҳои муқаддаси ҳар як инсон ва тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. аҷдодони мо ин ҳуввияти миллиро ҳамеша дар худ тарғибу таблиғ менамуданд ва барои озодӣ ва ҳифзи истиқлолияти давлати хеш ҷони худро дариғ надошта, нишонаи ҷавонию ҳамгароӣ аз ниёгон ба мо мерос буда, муқаддас будани ватанро аҷдодони мо аз хурдсолӣ ба мо омӯзониданд ки он дар хуни мо ҷорист. воқеан ватан ноёбтарин сарват ва беҳтарин неъматест ки худованд барои мо ато кардааст. мо бояд ватанамонро ҳамчун давлати соҳиби истиқлол мисли гавҳаре ки чашм нигоҳ дорем. ин нуқтаҳоро дар аксияи вилояти ҳарбии ватандӯстӣ таҳти унвони хизмати ин ватан агар ман накунам кӣ мекунад ки санаи 3 май бо ташаббуси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд дар маркази фарҳангии шаҳри Хуҷанд ташкил ва баргузор гардид. фарзанди ман Ёқубов Шаҳзод Давронҷонович хатмкардаи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров соли гузашта бо хоҳиши худ баъд аз хатми донишгоҳ ба комиссарияти ҳарбӣ равон шуда худашро номнавис кард ва алҳол баъд аз як соли хизмат сарбаландона баргашт. хизмати хешро Шаҳзодҷон дар қисми ҳарбии 051-059 гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон адо намуд ва алҳол бо тани сиҳат баргашт. нахуст чорабиниро раиси кумиҷроии шаҳри Хуҷанд Бахтиёр Исмаилҷонов ифтитоҳ намуда зикр дошт ки воқеан хизмат ба ватан ин рисолати бузург ва ҳифзи марзу буми кишвари азизамон вазифаи муқаддаси ҳар як инсон алалхусус ҷавонони ба ору номус мебошад. ҳамчунин намояндаи кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд сармуҳаррири нашрияи Сухани халқ Абдусабур Абдуваҳоб, собиқадори ҳизб, ходими давлатию ҷамъиятӣ Шуҷоат Ҳасанова ва ҷанговари байналмилал дорандаи ордени Ситораи Сурх, аъзои шӯрои ҷанговарони интернатсионалӣ дар шаҳри Хуҷанд Пӯлод Рофиев, иштирокчии сохти конститутсионӣ Анвар Назаров баромад карда таъкид намуданд ки хизмат дар сафи артиши миллӣ вазифаи муқаддаси мо кафили таҳкими истиқлоли давлат мебошад. мо шаҳрвандони кишварро зарур аст ки барои ҳифзи амнияту оромии мамлакати соҳиби истиқлол ҳама якдилона талош кунем. якҷоя Тоҷикистони орому зеборо боз ҳам ба наслҳои оянда ободтару зеботар ба мерос гузорем. ҳамзамон сарбози қисми 3501 қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷавоҳир Ашуров ва сарбози адои хизматнамудаи қисми низоми 051-052 гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳзод Ёқубов ва падари ӯ Даврон Ёқубзода бо як ҳисси баланди ифтихори миллӣ ва ватандӯстӣ баромад карданд. имрӯз тӯли як сол аст ки дар қисми ҳарбии 3501 хизмати ҳарбиро бо сари баланду дили пур аз ифтихор ба иҷро расонида истодам. имрӯз дар арафаи ба итмом расонидани анамин хизмати ҳарбӣ қарор дорам. баъд аз 10 рӯз аст ки ба назди падар модар бо як дили пур аз ифтихор, бо як дили шодию фараҳ раҳсипор мегардам ва ин қарзи шаҳрвандӣ ва ин қарзи фарзандии хешро ки ман тӯли як сол дар назди модар ватан иҷро намудам ва хизмати ҳарбиро дар қисми ҳарбӣ бо сари баланд иҷро намудам, имрӯз мехоҳам ки пас аз хизмат низ боз барои ин ватану ин миллат кору фаъолият намоям ва барои ободиву шукуфоии ин ватани азизамон Тоҷикистон ҳиссаи арзандаи хешро гузошта бошам. дар фарҷоми чорабинӣ аз тарафи кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ба сарбозоне ки хизмати ватанро софдилона иҷро намуданд арзи сипос баён гардида, чун арзи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба хизматҳои онҳо бо якчанд нафар пешсафон сипосномаи тӯҳфаҳо ва ба волидони онҳо раҳматнома супорида шуд. ҳадаф аз ташкил ва баргузори чунин аксия ва ҳамоиш ин бедор кардани ҳисси ватандӯстӣ, ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ва саҳм гузоштан дар ҳифзи марзу буми кишвар ба ҳисоб рафта. ба ин васила мо метавонем ҷавононро ба меҳанпарастию хештаншиносӣ ҳидоят карда бошем.